ғайринавбатии интихоботии конференсияи Федератсияи ҷудои Тоҷикистон баргузор шуд. Дар ҷаласа роҳбарияти Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиш, Кумитаи миллии олимпӣ, аъзоёни Кумитаи иҷроияи Федератсия, мураббиёну доварон ва варзишгарон ширкат карданд. Рӯзномаи конференсия аз ду масъала – интихоби президенти ташкилоти ҷамъиятии Федератсияи ҷудои Тоҷикистон ва интихоби ноиби президент иборат буд. Пас аз тасдиқи рӯзнома ва тартиби кори ҷаласа, ҳозирин ба баррасии масъалаи аввали конфронс интихоби президенти нав шурӯъ намуданд. Вобаста ба масъалаи мазкур дар мувофиқа бо президенти Федератсияи ҷудои байналмилалӣ Мариус Визер, президенти феълии Федератсияи ҷудои Тоҷикистон Нурулло Лоиқов бо хоҳиши худ аз мансабаш истеъфо дода, номзадии Исмоили Маҳмадзоир ба симати президенти нави Федератсияи ҷудои Тоҷикистон пешниҳод шуд. Бо ҷонибдории якдилонаи иштирокчиёни ҷаласа, Исмоили Маҳмадзоир